салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F ҳастай бародаро, каравани простой, солаш 92 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро, мошин газу бензин кор мекунад, матто коробка ходовои 100%. ҳуҷҷатҳои солонаш буд шидагӣ, дигар ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 15500 мега. касоне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. мошини навбатии бародаро ваз 2114 ҳастай, соли 2006, сӯзишвори газу бензин, кузов хчб, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хубай. хеле ки мебинед краскаш нав, сарапина надора, мотор коробка ходовои 100%, задагӣ писдагӣ надора. салоншон тозаи, бе ягон камбудӣ ва расходи бародаро, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 27 мега. харидори аниқ боша, савдо мешавад назди мошинида. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини дигар бошад бародаро, муссо ҳастай, соли 2005 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 2.4, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. состояние мошин бародаро бениҳоят хубай, мотор коробка ходовои соз, задагӣ писдагӣ надора. на ходвай ҷошта заводӣ мешавад, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 48 мега. бародаро, харидори аниқ бошад, савдо мешавад. варианти алиширам дорад бародаро, ки ба ягон Opel ё ки сечка қатъи алишам мекунад. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯи экранда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra H, соли 2007, сӯзишвориш дизел, кузов универсални, объем 1.9, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро, мошина 1 сол пеш айвагон гирифтагиаст, состояниш бениҳоят хубай, задагӣ писдагӣ надора. мошин на ходвай ҷошта заводӣ мешавад, бе ягон камбудӣ ва расходай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 59 мега. бародаро, харидори аниқ бошад, бо мега савдош мекунем. варианти алиширам ҳастай, ба ягон намуд Toyota мега алиш мекунем. касоне ки харидор бошед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯи экранда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra B дути ҳастай бародаро, солиш 97, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин на ходу, мотор коробка ходовои соз, краскашам созай.
сарошна фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ нарша 33 тамга. Ягон мошинхари аниқ бошад, биё ай пеш бина ҳай ки намега савдо мекунем назди мошинда. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамиро рӯя кунанда муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар номраи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Opel Zafira соли 2005 сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсални объём 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ бениҳоят хубай. Мошин бародаро нахадвай, матои коробка хадаваи шамсоза, балонаш ҳолати хуб қарор доранд. Бе ягон расходе бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 57 тамга. Марҳамат бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти аниқтар ба даст овардан рақамро рӯя кунанда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.